футболбозони таърихии Реал Мадрид расман клубро тарк мекунанд. Сармураббии Байер иваз мешавад. Капитани МЮ низ метавонад равад. Ин барномаи хабарист ва ман Муҳаммад Гаиров. 13 сол дар Мадрид, 28 трофеи рекордӣ, соҳиби тӯби тиллоҳӣ дар замони Мессиу Роналдо ва ҳатто дар 39 солагӣ ӯ то ҳол дар сатҳи баланд ба Лос Бланкос кӯмак мекунад. Мероси Лука Модрич махсус аст. Агар гап дар бораи дарозумрии футболбоз дар маркази майдон бошад, касе ба ӯ баробар шуда наметавонад. Зидан, Иньеста, Хави, Пирло, Матеус ҳамаи онҳо бузурганд, вале ягонтаи онҳо дар ин сину сол 60 ҷамъи бозии расмӣ намекарданд. Ин ҷавони оддӣ аз Хорватия на танҳо як истеъдоди нодир буд, балки яке аз беҳтарин варзишгарони таърихи футбол шуд. Чизи аҷиб ин аст ки дар мавсими аввалаш дар Испания ӯро бадтарин трансфери Ла Лига номиданд. Эҳтимол ҳатто худи Модрич ҳам тасаввур намекард ки ин қадар бузург мешавад. Аммо мутаассифона як давра ба анҷом мерасад. Модрич мехост бимонад, аммо роҳбарияти клуб тасмим гирифтанд ки шартномаро дароз накунанд. ӯ дар баробари Лукас Васкес ва Карло Анчелоти бозии хайрбодии худро дар Бернабеу мегузаронад. Вале ӯ боз як имконият барои гирифтани трофей дорад дар ҷоми ҷаҳонии клубҳо. Дар бораи ояндааш ҳоло ҳеҷ чиз маълум нест, аммо чанд сценарияи зебо ҳастанд. Шояд ба Динамо Загреб баргардад, ё ба Тоттенхем ва бори ҳафтум барои Лигаи Чемпионон мубориза барад, ё шояд ба Суонсе, клубе ки худи ӯ сармоягузор аст, биравад ва онҳоро то Премер-лига бардорад ва охирин рақси карьерааш ҷоми ҷаҳони 2026. Ҳар куҷое наравад, мухлисони футбол хушбахтанд ки шоҳиди карьераи ӯ шуданд. бозии охирини Карло Анчелоти ба ҳайси сармураббии Реал Мадрид чунин вохириро ҳаргиз набояд аз даст дод. Ин рӯйдоди таърихӣ рӯзи 24 май дар варзишгоҳи машҳури Сантьяго Бернабеу баргузор мешавад. Рақиби Галактикос бошад Реал Сосидад аст. Дастаи ки низ сармураббии худро иваз мекунад. Наздиктар дар нимфинали ҷоми Испания ин ду даста як бозии шадид карданд ва танҳо дар вақти изофӣ Реал тавонист пирӯзиро ба даст оварад. Оё боз як набард дар пеш аст? Пешгӯи ман дар ин бозӣ ғалабаи Реал бо фора -1. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кор фаъолият дорад ва беҳтарин шароитро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. мегузарем ба дигар хабари муҳим. Бруно Фернандеш баъд аз бохт дар финали Лигаи Аврупо гуфт ки агар клуб хоҳад ӯро фурӯшад, ӯ инро мефаҳмад. Гап дар бораи пешниҳоди клуби саудӣ Ал-Ҳилол. Онҳо мехоҳанд ки Бруно бозингари рақами яки онҳо шавад. худи Бруно гуфт ки ба пул таваҷҷӯҳ надорад ва ба клуб содиқ аст, аммо агар МЮ тасмим бигирад ки ӯро фурӯшад, эҳтиром мекунад. Дар айни замони Юнайтед бо қарзи молиявии 80 миллион рӯбарӯ аст ва аллакай 62,5 миллион барои трансфери Куня сарф шудааст. Барои иҷрои меъёрҳои молиявӣ фурӯши Бруно метавонад ба клуб фоидаи калон орад. Аммо бе Бруно аз даста чӣ мемонад? Ӯ бозингари муҳими рақами 1 аст ва ҳатто агар фурӯшанд, дигаргунӣ дар даста сурат намегирад, чун на бозингарони муносиб доранд ва на пул барои системае ки аморим талаб мекунад. ҳеҷ чиз дар клуб мантиқ надорад. ба Олмон мегузарем. Байер Ливеркузен ба Эрик тен Хаг наздик шудааст то ҷои Хаби Алонсоро гирад. Дастаро тобистони дуру дароз интизор аст. Фрипонг, Та ва шояд Вирцам мераванд. ин як лоиҳае аз навсозии бузург мешавад. ҳеҷ кас аз Тен Хаг намехоҳад ки дақиқ чизи Алонсоро такрор кунад, вале ин барои ӯ як имкони хуб аст ки пас аз вақти душвораш дар МЮ обрӯи худро барқарор кунад. Инҳо буданд хабарҳои имрӯз. дар паноҳи Аллоҳ.